дар ин видео тарзи иваз намудани забони телефон аз англисӣ ба русиро дида мебароем. Инҷо бештар ба он нафароне метавонад фоиданок бошад ки онҳо нав соҳиби телефон шудаанд ва дар телефони онҳо забонаш ҳамчун забони англисӣ аст ва мехоҳанд барои осон шудани фаҳмиш забони англисиро ба забони русӣ дар ин ҷо иваз намоянд. Барои иваз намудани забони телефон аз англисӣ ба забони русӣ ба мо зарур аст ки якум ба настройкаи телефон ворид шуда, ман тугмачаи настройкаро пахш менамоям. Пас аз он ба қисмати General Management яъне ки обши настройки ворид шуда, аз якум қисмат интихоб мекунем Language яъне ки забон. ва дар телефони ман аллакай ду забони асосӣ интихоб карда шудаанд. Якуми англисӣ, дуюм русӣ. Русиро интихоб менамоем ва аз мо талаб карда мешавад ки тасдиқ намоем. Интихоби худро тасдиқ менамоем ва пас як сония телефон пурра аз англисӣ ба русӣ забонаш иваз карда шудааст. мебинем марҳамат обши настройки. ҳамин ҳол корро якбор дигар такрор мекунам. Барои иваз намудани дар ин ҳол забон русӣ аст. Барои иваз намудан аз русӣ ба забони англисӣ ворид мешавем ба настройкаи телефон. обши настройки инҷо язик, клавиатура ва даты веб нависонда шудааст. медорем ба ин тугмаро пахш намуда забонро интихоб мекунем. забони дафъа забони англисиро бибинед. тамом. пас аз як сония забони телефон аз забони русӣ ба русӣ гузаронида шуд. барои боз ҳам мустаҳкам шудани ҳамин маълумот дар хотираи мо як бор дигар такрор менамоем. медорем ба настройки телефон, настройкаи умумӣ инҷо ба англисӣ чунин нависонда шудааст General Management и калимаи Languages. медорем Language аз инҷо English русӣ Россия нависонда шудааст. Русия интихоб мекунем ва тасдиқ мекунем интихоби худро. тамом. забони телефон пурра ба русӣ тарҷума карда шуд. агар видео ба шумо махсус шуда бошад, шумо метавонед дигар видеоҳои муфидро ки аз тарафи рост инҷо пайдо мешаванд ворид шуда тамошо намоед. ташаккур барои тамошо. агар саволе дошта бошед ҳатман дар комментария нависонед. агар ба канал обуна нашуда бошед ҳатман ба тугмаи подписатсия яъне ки обуна шудан пахш намоед ки ба канал обуна шуда аз ҳама видеоҳои нав бохабар шавед.